нигоҳи нав бо миллионери тоҷик Саидмурод Давлатов. дар мусоҳибаи зикр мекунем ки қолоби орзуи мардикориро аз мардуми тоҷик шикастан дар кор. давлати мо ба намешад, инҷи ба намешад кор кардан, қин аст. Неки мо мурдапарасти зиндахор. Гапи мана ҳеч ки намегирад, мана ҳеч ки намешунавад, пул нест, камбағалӣ. Медонӣ ман чӣ хел миллионер шудам? Всё, 2 миллиардер. Ман забони русиям нағз гап наметавонам задан. Тоҷикиам ман даби нағз гап задан наметавонам. 1 миллион 846 ҳазор доллар қарздор будам ман. Мана нигоҳи нав пайдо кардан. Аммо вай бой намешавад ва пулдор ҳам намешавад. Байле. ситораҳои шоу-бизнеси тоҷик, ҳунармандон, ҳаҷвнигорон, рӯзноманигорон, варзишгарон дар лоиҳаи нигоҳи нав бо Салимҷон Саидов. ассалому алайкум азизони дил ва боз ҳам меҳмони кошонаи шумо аст лоиҳаи нигоҳи нав. Ба он нафароне ки моро хоҳ тариқи эфири телевизион, хоҳ тариқи ютуб канали нигоҳи нав мебинанд, дуруд мегӯем. ва ба он нафароне ки маро дар кӯча, дар бозор ё дар мағоза дида, ана он бача аз кӯи семекангӣ мегӯянд, номи ман Салимҷон Саидов аст. Ин лоиҳаи нигоҳи нав ҳаст, чун ҳамеша ки мо меҳмони шумо ҳастем. Ва фикр мекунам ки меҳмони имрӯзаро мо ҳоҷат нест ки муаррифӣ кунем. Шумо хеле хуб мешиносед, хеле чеҳраи маъруф, доктори илмҳои психология, бизнес тренер ва ҳамчунин тоҷири муваффақ, миллионери тоҷик устод Саидмурод Давлатов. Устод хуш омадед. Раҳмат ҷаноб. ман фикр мекунам ки ҳоҷати муаррифии шумо дар боло низ гуфтем нест, чун аз ҳама муҳим ман фикр мекунам барои шумо вақт ҳаст. ташаккур ки вақти худро дар ягон надошта омадед. Раҳмат ҷонишин. Саломат. Ассалому алайкум ҳамватанони азизу гиромӣ. хуб устод, лоиҳаи нигоҳи нав чанд қисмати кӯтоҳ дорад. қисмати аввал саволҳо аз лоиҳаи нигоҳи нав пешниҳод мешавад ва кӯшиш мекунем ки саволҳо такрори саволҳои дигаре набошад ки шумо дар мусоҳиба гуфтаед. ё бештари саволҳоро ман аз суханони худи шумо гирифтам ва агар ба фикри ман каме шарҳ хоҳад ҳамонро мепурсам. ва чун устод гӯем ки ба мо кам даст мерасад ки бо шумо ҳар рӯз суҳбат кунем ё бисёр суҳбат кунем, аз ин лиҳоз чун шумо меҳмони мо ҳастед, максимали саволҳои ман зиёд аст. хоҳиш мекунам кӯтоҳтар ҷавоб мегӯед, зеро хеле чизҳоро ман мехоҳам аз шумо пурсида бошам. Бале. хуб, ва баъдан як шарти кӯтоҳ ҳаст. ҳаминтавр мерем, агар омода бошед ман саволро пеш. Бале, сар кунед. Ташаккур. хуб устод, ман мехостам саволро аз чӣ оғоз кунам. бинед, шумо ба мардум мотиватсия медиҳед, яъне ҳавасманд мекунед эшонро. кӯшиш мекунед ки зиндагии ояндаи онҳо як андоза хуб гардад, беҳтар гардад. бо аз дил сухан мекунед, бо хуни ҷигар ҳарф мезанед дар гуфтугӯҳоятон ва ҳатто пул ҳам медиҳед агар лозим шуд. аммо масалан як баъзе видеонаворҳои дар интернет ҳаҷвие ҳастанд ки бинандаи нисбатан зиёд доранд нисбат ба як видеоролики шумо ё як видеонавори шумо. албатта ин чизи нисбӣ аст, ҳамаашро намегӯям. вобаста ба китобҳоятон, тиражи китобҳоятон ман намегӯям. вобаста ба видео. савол ин гуна аст. чаро инро гуфтам? чаро чизи пастро мебинанд мардуми мо? нигоҳ кунед, одам ҳамон чизе ба ҳавасманд аст ки нигоҳ мекунед, яраша фаҳмиши ҳавай ба дурустай. вақте мисол ягон чизи шӯхе, ягон чизе ки ҳаёташ ба нодаркория, ва бинед миллион просмотрро дорад. агар ки шумо гиред ҳоз як детский канал, детский канал кушедава, ана дурӯғ нагӯм, агар 84 миллион просмотр дорад, 84 миллион просмотр роликаш, детский канал 6 миллион чӣ қадр подписчик дорад. мазмуни гапи ман чӣ? мазмуни гапам ки одамо ҳамон чизҳое ки мисол манфиат надорад, илмӣ нест, ва я фаҳмид ба майни сараш азоб намекашад, ҳамон чизҳои бисёр мебинад. мана баъзе вақт фейсбуко бинед ё ки инстаграм, ягон сагбача ё гурбабача ҷиҳоҷиҳак карда истодааст камакак, ҳавай ба миллион просмотр. неки як гапи ақлӣ, як мудрасти бинедага 10 лайк. чӣ гуфта як гап? як инима не тавомаме чӯбаки дарсе ки ман метиҳам барое ки вай гуфтагӯи мана одам қабул кунаду зиндагиш ба истифода кунад, як қадам бояд ки вай баландтар бурояд фикронааш. мақсад асосии ман барое ки мехоҳам ки халқама ми ватанама барои пешравиш, халқама бояд як зина, мумкин баъзеша 10 зина, баъзеша як зина фикронаша баландтар бардоштан ки халқи мо вақте ки дар ҳамин давлатҳои берун мебаро худаш муаррифӣ кардан тоад. чунки ман бисёр дар давлатҳои берун мегардам, мо вақте ки мебинам ки мисол тоҷикҳои муваффақи мо ҳаст, не ки якта не ки оммавӣ бошад, ага массава мо як ранги грузчик тазаввур мекунанд ё ки яке коргари сиёҳ ҳай тоҷик стереотипҳо ҳаст. просто восприятие ҳозир ҳамон портрете ки мо халқи тоҷик сохт дар майнаи сари мардуми ҳамин
Россия ё дигар ҷо ҳамине ки мо фақат кори соя карда метавонем, кори чӣ гум грузчикӣ бар биёрмун, чӯс худе ки кори илмӣ ё кори вай ба мутахассиси профессионал нестем. Хатя бачаҳои тоҷики мо ба қувваташ ҳаст, не ки якта чашм ба кам мезанад. Барои ҳама ба ҳамин мақсад не ки ман мисол мебиём Тоҷикистон ба дарс мегӯм вай. Ана вақте ки ман китобҳои дунё ба ки машҳуранд, мақсади ман ки номи тоҷики дунё бардоштан. Ман беҳад миллатама нағз мебинам, беҳад ватанама нағз мебинам. Ман гум мекунам агар ки ҳар як тоҷик 1% ранги ман боварӣ дошта бошад, ояндаи ҳамин ватан ба, ояндаи ҳамин давлат ба, медонед чӣ қадр беҳбудӣ мешавад. Чунки ки вай ҳамин беҳад вобастагишай. Ман равоншиносам, медонам ки агар ки шумо ҳамон коре кардан метавонед ки ҳамон ба боварӣ доред, ҳамон мақсаде ба даст овардан метавонед ки ҳамон ба шумо боварӣ доред. Он мақсаде ки шумо бовар намекунед, вай шумо ягон вақт ба даст овардан наметавонед. фаҳмо. Беҳтарин. Ҳоло вобаста ба боварӣ як чиз ҳаст, дар интиҳо гуфта мегузарем устод, вобаста ба боварие ки масалан ба шумо чӣ гуна бовар мекунанд ва имрӯз масалан теъдоди аллакай ҳаводорони шумо рӯз то рӯз зиёд шуда истодааст дар муддати кӯтоҳ. Хуб, баъдан савол мегузарам. Умуман шумо устод дар мусоҳибае зикр мекунед ки қолаби орзуи мардикориро аз мардуми тоҷик шикастан дар кор. Ҳамин гуна ҳаст. Дута чизе мехоҳам ки қолаба шикастан дар кор. Дута чӣ? Якум чӣ? Якум қолабе ки мардуми мо ба майни сараш ба мо бош шиканем, тақдирам ба будааст, насибам ба будааст, гуфташ нашинаду, ҳамин аз болои худаш кор карда ҷавобгария худаш ба калла гирад. Як қисми ҳаёти шумо худатон месозед. Ин қолаба шикастан дар кор, анакун. Бо кадом қолаба шикастан дар кор? Ҳамон қолабе ки одамо гум мекунад ки давлати мо ба намешад, инҷи ба намешад кор кардан, қин аст, ин қолаба шикастан дар кор, анакун. Мо мехоҳем ки фарзандҳои миллати мо бояд ки худаша ҳамчун шахси тавону қабул кардана ёд гирад. Ҳамин одам человек становится тем, кем себя читает. Шумо агар ки худатона муваффақ қабул кунед, баъд дунё қабул мекунад шумоя. Баъд анакун. Дуюм чизе ки ман мехоҳам ки қолаб шиканад, восприятие мардуми бегона нисбати халқи тоҷик. Мо мехоҳем ки чӣ хеле ки мо фахр мекунем ки рӯдакӣ дорем, ҷомеъ дорем, ин чӣ мо ҳамон ҷомеъҳои зинда нишон доданамо дар кор. Мурдаҳо дигар ҳеҷ кор карда намешавад. Ва ё кор тавоноиша кард, ва ё дигар ҳеҷ кор карда наметавад ко. Ва ё гузашт, хизматаша кард. Агар ҳава шумо ҳамаш 15 касу 17 касанд, мин ҷомеъу синои ҳамаш ҳисоб кунед. Бо нисби ҳава Эрону ҳар хараванд. Дуруст меохе? Шумурда дидан мешавад ко. Бас фурсати фарор расидааст ки ҷомеъҳои нав созем ист. Даруни ҳамин мардуми мо ба ко 1000 та ранги ҷомеъ рӯдаки ай. Не ки мо мурдапарасти зиндахор. Зиндаҳоя қадр намекунем, шанс наметиҳем, фақат гуфта мурдаҳомо ба фахр карда мекунем. Фахр мекунем. То кая фахри гузашта мекунем? То кая устуғунои Фирдавсӣ намонд? То кая пур аст. Бовар кунед 1000 та бачаҳои хуб дорад Тоҷикистон. Хоб боварду меохонед. Миллати тоҷик ҳазорҳо талантливи бачаҳо дорад. Не ки во муттаҳид кор кардан натонистан аз халқи мо. Бо як қолаби диге ки ман мехоҳам ки шиканад, чи шарикӣ кор кардан халқи мо ёд нагирифтанай. Шарикӣ ширкат калимаи арабиай. Ширкат ин мазмунаш якҷоя кор карданай. Шарик шуда кор кардан. Худи пайғамбар мо ин гапа гуфта ки ширкат сохта кор кунед. Дукон ин дукаса кун. Дукон ҳамон ҷо мондагӣ. Куҷо рафти дукон ба ин дукони ман. Калимаи дукон ҳамон ҷо мондагӣ. Дукаса кун. Халқи мо ина намефаҳмад. Якҷоя кор кардагиш ба анамин чӣ гум ваёи манфиш беҳад бисёр. намунаҳои манфӣ хеле бисёр. Якҷоя кор кардан натоист аз кор кардан ва шудагӣ анакун намунаҳои мусбат кам. Ман мехоҳам ки ман халқи ма ёд диҳем ки ширкатсоза ёд гирад, корхона созад. Корхона созад, ватанамо обод мешавад, ҷои кор мешавад, ҳамамо зиндагимо бе мешавад. Фаҳмо. Пас қолабҳоро чӣ гуна шиканем устод? Ба фикри шумо чӣ пешниҳод? Анами дарсое ки мо доданем, ин барномае ки шумо кардастед. Ҳамаи ҳамино ино стратегия капелка вода. Ҳамин қатраи обе ку аста доимо чакадага гранита победит мекунад. Гранит ҳама санги бақувваттаринай. Нигоҳ кунед, ҳамин оба монед чакидан гирад, баъд аз чанд вақт биёд сангро шикоф кардай. Анамо коре ки мо карданем ҳамин хелай. ҳозир шумо мана гуфтед ки дар байни суханатон ки рӯза рӯз тарафдорони шумо зиёд шудастанд. Просто мана нафаҳмида студиян. Аку фаҳмидед? Стратегия капелка вода. Одам як рӯз ба қабул кардан наметод. Ман 10 сол аз гуфтанам. Сол 2009 мебиём мегум. Меомадам камакак дарс медодам, мерафтам. Камакак дарс медодам. Аку аста халқамо фаҳмида истуд. Ман хеле хурсандам, чунки ин ман нишонаи оне дорад ки халқи мо бедор шуд.
фаҳмо. Ташаккур устод. Устод дар боло вобаста ба гуфтед ки боварӣ гуфтед ва Дели Карнеги мегӯяд ки мо дар доираи қувваи ҷозиба, яъне закон притяжения зиндагӣ мекунем. Одам чӣ гуне ки фикр мекунад, ҳамин гуна зиндагӣ мекунад. ҳамон чи ҳаёташ ба пайдо шудан мегирад. Бале. Яъне қувваи ҷозиба аст. Бале. Чӣ гуне ки фикр мекунем, зиндагии мо ҳамин гуна аст. Пас масалан як маслиҳате медиҳед барои бинандаҳои мо, барои мухлисони ҳаводорони худатон ки масалан қувваи ҷозибаро чӣ гуна истифода баранд, яъне чӣ гуна фикр кунанд ки зиндагиашон ҳамин гуна шавад. ин шумо выбори, ин интихоб, одам ҳар худаш интихоб мекунад. Шумо метавонед ки нуқтаи назари бад дошта бошед. Ман ина мегӯям гнилой психологическая установка. шумо метавонед ки нуқтаи назари бад дошта бошед. Зиндагӣ қиин, инҷа ба кор кардан намешавад, гапи мана ҳеч ки намегирад, мана ҳеч ки намешунавад, пул нест, камбағалӣ. вақте ки шумо саратон ин қатор фикрро ҷо кардан гирифтед, ҳамон чиз зиёд шуда ҳаётатон рафтан мегирад. Анакун ҳамонат просто ҳамон фикра дигар кунед, сифати ҳаёт дигар шуда рафтан мегирад. хотирам ба як бар консултация додам, як бача гашта гуфт: маълим, ин самаб ман ку ман фикрама дигар кунам, кум ки ман бой мешам, ман хӯрам, не ки ман пул надорам ку. Ман гуфтам: ту ин як рӯз ба намешад бачам. Ту вақте ки ина кардӣ, ин як рӯз ба ҳаётат дигар намешад. Не ки ту як бор, ду бор, 10 бор, 50 бор ки кардӣ, ту мебинӣ ки 1% дигар шуд. тамоми мақсади инсон формулаида, формула соли якум 2% амалӣ мешавад. любой мақсаде ки шумо доред, вақте ки саратон ба майне саратон ба ҷо кардед, ама мақсада фикри ҳавая карда истодан мегиред, вакруг ҳавая фикр кардан мегиред, ҳамон фикри мақсада карда калла ба ҳамон нуқтаи назара дошта истед, шумо ҳавай худаш ҳозир пайдо нашудааст ҳаётатон, не ки вай шумо уже рӯҳбаланд мекунад, худаш боваритонро зиёд кардан мегирад, ҳавасманд кардан мегирад. одам хушбахт мешавад вақте ки ҳамон мақсадаша ба даст овардан метавонад. соли якум 2% амалӣ мешавад. ин формула. соли дуюм 8% амалӣ мешавад. соли сеюм 15% амалӣ мешавад. аз сабаби ки ҳамин 3 соли аввал кам амалӣ мешавад, чашм ба намезанад результат. бисёр одамо дилшикаста мешавад. 87% одамо аз баҳри мақсадаш мебурад. мегӯяд ки нашуд. ин як мардуми моне, тамоми психология одама мехед. аз баҳраш мебурад, мепартод, баъд бо дигар чӣ бимезанад. во дигар соат барафтед, ба ҳамон ҷо бо ҳамин мушкиле ку. бо дигараш барафтед, бо ҳамин мушкиле. ин кора кард нашуд, вай кора кард нашуд, ин кор. баъд чӣ гум мекунад? наверно, проблема в мне. барои ҳамон нашуда истода. не ки психология мо мехед. анакун, агар ки одам ҳаракат кунаду, предан ҳамон фокусаша дошта истоду, а болои ҳавай бо омӯхтан гираду, аз ҳавай напартод. Як китоб мы написали, что неудачников не бывает, только есть люди, которые легко сдаются. То ахираш рафтанаш дар кор. Соли чорума 25% амалӣ мешавад. Анакун соли 50%. ҳамто ҳисоб карда баред 100% шуд. медонед мӯъҷиза кай ба сар мешавад? чуда. баъд аз 5 сол. 6 сол 100%, 7 сол 100%, 8 сол 100%. ман нағз омӯхта бурмадам. медонед ман чӣ хел миллионер шудам? ман омӯхта бурмадам чӣ хел миллионеру миллионер шуда ки 20 биографияша омӯхта фуромадам. 7 сол зиёд кор кардаги. тамом. 7 сол зиёд як соҳаба. ҳамон соҳаба не ки полностью ҳамон саъат дараҷаи олиш кардем. ман фаҳмидам кадом соҳаба чақаши миллионер мешӣ, чӣ хел кунӣ. вақте ки шумо 20 вай омӯхтед, аста-аста майни сари худатон ба схемаи худатон пайдо мешавад. стратегияи худатон пайдо мешавад. ина кардан дар кор. ҳозир ман миллиардеро омӯхта истодиам. 20 нависидам, омӯхтанам. 18 сол зиёд кор кардан дар кор. Всё, ту миллиардер. Фаҳмо. Просто стратегия на длительный период, бейся по одну точку. И всё. Ташаккур устод. баъзе одамо ҳозир мана шумо гӯш мекунанд, мегӯяд: ман 40 сол аст кор кардам, миллиардер нашудам ку, давлату гапа дурӯғ. ин гуна ҳам шуда нашуд. пур. бозор ба шист як аптека 20 сол боз, аммо аптекаш дутта нашудай. Пур ку. медонед чӣ ба? ман нигоҳ кунед, вақт дар кор, баъд профессионализма ҳар сол зиёд кардан дар кор. модела совершенствовать кардан дар кор. агар совершенствовать накунад, намешавад. ман мисол, агар шумо якта кафе кушед, якта столовия 20 сол боз шудед, ҳеҷ намешавад. вай ҳар сол аз сол илми бо навва гирифтан дар кор ки совершенствовать кунед моделатона. нигоҳ кунед, нами айфона бинед ёки мошин Toyota бинед, ҳар сол мошин модели нав мебарорад. ҳавай сабабаш чӣ? агар ҳавай набарорад, конкуренсия мегирад бозораша. бале, бизнес модела совершенствовать кардан дар кор ҳар сол. ин дуюмаш. сеюмаш анакун барака буданаш дар кор. ман хулоса бомадам ки одамо ҳаст ки 20 сол 30 сол аз кор мекунад, не ки кораш ба баракаш нест.
ман шумо меҳната мекунем неки худованд баракаш метиҳад неки ҳамон барака буданаш дар кор барое ки барака бошад одам тозакория ёд гирифтан дар кор даруни берун як шуданаш дар кор дил бо забон як чиз дига мегум шумо ба ман доимо фикр мекунам чӣ ба ризқи мардуми ҳамин тоҷик кам шудагӣ барин массави халқ чӣ ба ризқи мардуми мо худага камшудагӣ барин дилаш бо забонаш як нест нигоҳ кунед кор бисёр мекунад бараки кораш нест бечоро меҳнати бисёр мекунад неки результаташ мизерни чаро ҳакум ҳамчун рӯшинос ба равоншинос бисёр чизҳоша омӯхтагӣ ҳастам якум бисёраш дурӯғгӯ фаҳмо ин гапи ман шӯхӣ нест дурӯғ дуюмаш якдигариш ба бахил ризқа худо метиҳад бахилӣ кардан дар кор не вақте ки шумо дидед ки як кас кораш пеш мерад фақат дуо кардан парвардигор вай ба додӣ боз зиёдтар тие ман бам тие хурсанд шудан дар кор ман шумо бинам ки муваффақ шид ман хурсанд шудам дар кор чӣ ба шумо муваффақ шудед бо як ҳамсоям муваффақ шуд бо як хешам уже шумо 5 кас шудед як рӯз на як рӯз манам муваффақ мешавам чӣ ба ки ман қабати шумо ба муваффақ одама бастам бале ин чиз беҳад зарур ҳамин муҳит баъд сеюмаш ин ки ҳаққи якдигархӯрӣ бисёр одам бояд ки ҳаққи якдигарро награсад худотарсӣ фақат намозхонӣ ба нест фақат ришдорӣ ба нест фақат масҷидравӣ ба нест худотарсӣ инсони бузург шуданай ки вақте ки шумо ҳеҷ кас намебинад шумо аз кори бад даст мекашед ҳеҷ кас намебинад ба ғайр аз шумо худованда шумо дидан наметавед неки шумо ҳамон кори бада намекунед чизи каса намерасед бахилӣ намекунед касба дарун тоза буданаш дар кор дарун берун як шуданаш дар кор мардуми мо ҳамин хел карда гуфта тарбия кардан мо дар кор ташаккур баъд бараки кор мешавад ташаккур ва идомаи мантиқии ҳамин суханони шумо масалан шумо дар бобо гуфтед ки ҳаст нафаре ки 20 сол ҳаст ё 40 сол ҳаст кор мекунад муваффақ намешавад пас саволи ман ҳам ҳамин гуна аст ки шумо дар бисёр мусоҳибаатон мегӯед ки охир вақтҳо ман ба хулосае омадам ки бояд ман инҷаро рушд диҳам яъне ман инаамро рушд диҳам бале ва устод савол ин гуна аст масалан дар мо ҳастанд нафароне ки хеле донишманд аммо донишашонро ба маблағ табдил дода наметавонанд фурӯхта наметавонанд ана хеле хуб гап задед илм дига аст илм гуна ҳунари илма пул кардан дига аст ҳамин ҳунарро бояд омӯзам нигоҳ кунед илма омӯхтагӣ ва зубрӣ ривад кардагӣ китоба хонед шумо ба мана мактаби миёна меред шумо ҳамин шеърҳои ҳофиза назус зиёд мекунед ин мазмуне надор ки шумо ранги ҳофиз маъниша фаҳмидед фаҳмидед ман шумо диққат кунед илм дига аст илм омӯхта мешавад ҳунара фақат практика қати ба даст мебиёред ҳунара гирифтан намешавад фаҳмидед его надо развивать самому барои ҳама қадар одамо ҳаст илмдор неки муваффақ нест аммо илмаша истифода кардан наметавонад чӣ ба истифода кардан чӣ ба ки вай намефаҳмад вай медонад неки намефаҳмад як вақт як тӯй ба мана даъват кардан ҳамин баранда ҳамин қадар ҳамин сурудҳои ҳофизу камоли хуҷанди хутомою саъдиё бовар ки оби дидам рехт вай вақти танаффуса шуд чиза шуд рақсу бозӣ ба ҳама хест мана гуфтам рафтем ман гуфтам не ман ҳама одам суҳбат кардам дар кор хестам омадам қатъиам одам суҳбат кардан камака гап занам ва дарунаш холе ба хулоса омадам ки вай одам не вай диктофон просто диктофон ба запис мекунед точно ҳамун шеърро гуфтам мегирад медонед чӣ ман одамо гӯш мекунад ман забони русиям нағз гап наметавонам задан тоҷикиам адаби нағз гап задан наметавонам чӣ ба ки ман як калима ни одно слово не вру медонед чӣ ба ҳамон чизе ки ҳаётам ба ман зиндагӣ мекунам ҳамона ман нақл мекунам дарун берун як барои он вақте ки шумо даруни берунтон як шуд шумо дар ҳақиқа ҳамон чизе кардагитон зиндагӣ доред он вақт ба это не просто слово это смысл жизни баъд вақте ки сангдилам ки гӯш кунад ку баъд аста аста фикр мекунад якта одам мана гуфта буд ки Давлатов шумо қати суҳбат кардан қиин ман гуфтам знаешь не то что қати ман қиин твоя проблема что со мной встретился теперь ты покой потеряешь ҳамин да теперь вай мерад фикр мекунад уже вай мерад ман маҷбур аст ки дига шад чӯбак майни сари вай ба вай фикр афтид ва як рӯз на як рӯз вай заразид карда маҷбур мекунад ки вай муваффақ шад ҳаёташа дига кунад одам як қадам боло ба бардорад фаҳмо устод ташаккури зиёд устод хуб дар як тренингатон ки фикр мекунам чанд сол қабл агар хато накунам 800 сомонӣ буд маблағаш ин камтарин тренинги аз ҳама камтарин шумо ин гуна гап мегӯед
اگر قرضدار شوید روزه دارید. همین رو شرح میداده. اگر قرضدار شوید یکی از نشانه من همین خیلی کردگیم. وقتی که من قرضدار شدم چیکاری که کردم قرضام راه نجاتش نیافتم. 3 سال کار کردم قرض زیاد شده رفتن گرفت. 3 سال نگاه کنید 1,846,000 دلار قرضدار بودم من. 2008 سال 174 آدم با. انا که مهنت میکنم کار کردم پول نیست که با یک قسم ایموشتوا فروختم ندویژمست چیزا کمترش کم کردم سرمو 1 میلیون زیادترش موند. انا بعد چیکار کرده و قرض دادنم در کار من میفهمم که اویله قد رفته کار کرده اینا دادن نمیشه فقط بیزنس کردن در کار. انا کن برای بیزنس پول نیست رفته با کردیت گرفتم نام رفیقم با چرتش با از قزاقستان خرستم با از چرت بانک 1 سال کار کردیم 36 تا مغازین کردم آخر 2009 با 2009 آخرش با 36 تا مغازین من پارفیمری وای داشتم спортивная одежда همین خوجان بام بود موبام خوجان شول комбинат بام من بابا داشت 36 تا مغازین کردم آخر اوقات خلاصه بودم که مغازین محکم کردن در که پول نیست که оборот از وای دارم выдержать نکردن аренда зарплата اینو расход راه оборот پول نیافتم دیگه پول بودگی نشد من همینجا به خطایم بود که تیز расширяться کردم تیز расширяться کردن расширение приводит к распление расход то резко زیاد شد прибыль نیست و خوردن میگیرد прибыль خود کپیتال میخورد پول بودگی میفروشیم аренда میفروشیم зарплата اساسا مغازه خودش رسیده با خلاصه با من محکم کردم با 493,000 بالش به جمع شد با قرض گرفتم химчистка кушодам آخر عاقبت این بام 40,000 بالش به جمع شد همین خیلی 13 проект با خوش شدم химчистка типография детская клиника якта общество слепых алмату бова грифтам ман 19 номер ремонт кардам гуфтам гостиница 140,000 унҷо ба қарсозиё шуд консов 3 сол нигоҳ кунам 2011 шуда истодай ахири 2011 ба таги 3 миллион шуда 2 миллион 840,000 буд шумо представ мекунед ин рӯза рӯз фақат мушкиле ба ман хулоса омадам ки ман то ҳамон муддата чӣ гумон мекардам партнёро мана фиреб кардан ман гумон мекардам ки ҳамин тақдири ман ба ҳамин хел будааст ман гумон мекардам одамо телефон мекардам мегуфт ту қарзи мана кай беметӣ мегурехтам филм полиция рекатёр ин милиса бовар кунед чист толка аз сарам ман нагурзондам одамо телефон карда давид мекард переживай мекард а ман боша чи баъд хулоса бомадам ки не ман дига шудам дар кор ҳамон вақт 9 моҳ ман рӯза доштагӣ 9 моҳ ҳамин рӯза як фақат отказ аз вай набуд аз хӯрока тамоман фикри қарз накардан сари ман бояд фикри қарз пайдо наша фикри тамом гандагӣ ба чо мебиёд баъзеш меомаду провоцировать мекард специально задевать кунад ки ҷанг кунад ман медонам ки ҳозир вай як муш занам бо як проблема 3 проблема мешавад ва ман маҷбур ҳаракат мекардам ки худам дорам ман мехтам садмурод ту рӯза дорӣ ҳамин ман меёрдам кард 9 моҳ ман рӯза гирифтам ба мақсади чӣ ба мақсади характера дига кардан нуқтаи назари дига кардан мана нигоҳи нав пайдо кардан нуқтаи назар дига шавад ҳамин ки дига шуд аста ман ҳис кардам ки камака корам пеш барафтан гирифт баъд аста аз соли 2012 исомана худо ба шукр то 2014 то 2015 ман қарз омад додам аз ҳамон 2014-15 корам ҳамин компания сохтам фаҳмо устод ташаккури зиёд устод ман мехостам инҷо аз рӯза гуфтем боз як кори дигар кори хайр ҳарф занем шумо бисёр хайр кардаед ман медонам масалан дар беморхона мактаб бачагонро стипендия додаед ва дигару хеле номгӯяш зиёд аст аз онҳо намегӯем миллиардер Роберт Кийосаки шумо ҳаёташ он нафаре ки омӯхтед консультация гирифта ҳамон нафаре ки мешиносед мегӯяд ки дар як муроҷиаташ одами камбағал фикр мекунад ки вақте ки ман пулдор мешавам хайр мекунам яъне пуламро медиҳам аммо вай бой намешавад ва пулдор ҳам намешавад одами бой охирон пулашро бароварда медиҳад ва медонад ки боз пул меояд ва воқеан ҳам меояд биёд вобаста ба хайр ҳарф занем ки аслан ба фикри шумо чанд фоизи даромад бояд хайр шавад ман дигарро намедонам ҷонам ман аз ҳар моҳ ман худам системаи кори ман мине ки ҳамин корхонаҳои ман ҳамин корхона 24 та корхона дорам ҳамаш прибыльни нест баъзеш сохта шуда истодааст ҳамонеш ки прибыл не ҳамон прибыл мо ҳар моҳ бухгалтери ман 2% ҷудо кардан мегирам мо ва ҷамъ мекунем ман фақат бисёр роҳи илм ба метиҳам ростига роҳи илм ба ман чибак ман медонам ки илм ягона чизест ки ман ҳамиҷ ба инвалид бошад ҳамин инвалид ба
тиллои коляскам гирифта те тақдираш дига намешад. Яке ягонда бачаи илмдоре ки худованд ба истеъдод додааст, баъд дастгирӣ кунед ки вай хонат бо миллион одамо ба дастгириш мерасад. Ман фақат ҳавасам ҳамин баҳай. Одамо илм ба мактаб месозам, ман ҳамин хел баъзан мачитҳо месозам, ҳар сол як мачит месозам. Худо ба шукр. Бисёр ман ҳамин вест райони айни ба ҳамаш стипендия метам, касе ки аълочӣ шавад. баъзе вақт аком мебионанд хештабора мефтанд ту интересный одам бачи ким ки хона ту пулти мефтам баъд мефаҳмед кораи мана як рӯзаш мебиёд баъд мефаҳмед пул кор кардан пул ҳеч як ман медонам ки баъзе ҳам бачаҳое ки таланту истеъдод дорад не ки аз сабабе ки бечора пул надорад як роҳи тамоман дигар ҷоя вибор мекунад рӯ мебаравад баъд дигар вай ба вақти ту аз 30 гузашт 40 гузашт фарзанддор мешавад мушкили зиндагӣ ғаму ғурбат ба сараш мебиёд вай дигар тараққӣ кардан наметавонад барои ҳамон бачаҳо дастгирӣ кардан дар кор лекин 100 мехел бача бошад ку медонед тоҷикистон чӣ мешавад якта соҳаи политика барад якта соҳаи наука барад якта соҳаи сельское хозяйство якта соҳаи финансиш банкирӣ бақувват ба банкҳои ба современне созад якта дигар соҳаи як чиз дигар баравад истеҳсолот медонед чӣ хел пеш меравад мо оҳо 7 одам парвардигор дар 6 рӯз сохтагии ҳамин вест галактика 7 одаме як хела фикри дараҷаи олӣ бошад як государство месозад 7 фаҳмо устод ташаккури зиёд устод хуб устод бери саволро ман барои шумо ин гуна вогузор кунам дар боло мо вобаста ба дурӯғ ҳарф задем гуфтед шумо масалан ҷое ки тиҷорат ҳаст дурӯғ мешавад масалан вақте ки ман бозор рафтам мегӯянд ки инро ман ба 200 сомонӣ харидагӣ ҳастам шумо 205 сомонӣ диҳед аммо охир ман медонам ки 200 сомона гирифтааст умуман ҷое ки тиҷорат ҳаст дурӯғ мешавад ин чизи табиӣ шояд чиз табиӣ не ҳамон савдогар дурӯғ пас ҳама савдогарони бозори значи ҳавай фаҳмеша ҷамӯхе фаҳмо хуб шумо дар кадом аври дурӯғ мегӯед устод ҳаст ман бале ман пеш дурӯғ мегуфтам ман сета хатое кардагам ҳаётамда ёш ки будам хатои аз сабабе ки баъзе вақт орзуҳо мекардам ки ҳамин хел мекунам сари вақт намешуд меомадам занам мегуфтам ки ман ҳамин хел мекунам ҳамон чиза ман қабул мекардам ки барои ман реални ай не ки вай мегуфт ки как будто ман дурӯғ гуфта истод бошам оилам ман гуфтам гӯш кун бачам барое ки ту ман ина амалӣ кунам ту просто авай ба бовар кун баъд як рӯз ту мебинӣ ки ман ҳама тавоно шудаму ҳамона амалӣ кардан тоистам мумкин назарат ба ин чи дурӯғ тобад ҳозир мегуфт шумо соли гузаштам ҳамин гапа гуфта будед 5 сол пешам ҳамин гапа гуфта будед гуфтам бачам ман худованд неам ман ният дорам мумкин ки як чи тез мешавад як чи дер мешавад вақте ки манам баъзе гапое ки ман мегуфтам баъзе ҳамин мардуми хутумоба мана дурӯғгӯ мегуфтам ҳамин 10 сол пеш бале ҳамин гуна 10 сол пеш мана мегуфтам дурӯғгӯ чиба ки ҳаво намедид чашмаш қате гумон мекунад ки ин гапош ақли нереални дурӯғгӯ ай чиба ки вай қатъи ман зиндагӣ накард қатъи ман нагаштай барои ҳамон ҳозир ман шумо гум ки ман ният дорам ки фалон хел бизнес месозам ё компания мекунам ҳава як сол гузарад нашавад шумо ман дур мерӣ мегӯед ин дурӯғгӯ будай не ин ният ай ин дурӯғгӯӣ нест дурӯғгӯӣ чи ай вақте ки шумо ояндае нею гузаштаа мегӯед гузашта не ки ҳамон чи набуд ана вай дурӯғгӯӣ ай просто баъзе одамо ҳамин хел қабул мекунад вай дурӯғ ҳамин хел ҳамин чиҳо ба ман мисол гуфтагам ранга дурӯғ метофт одамо ба вақте ки ман мегуфтам дурӯғ ҳамаи пайғамбарҳо одамо дурӯғгӯ мегуфтанд чиба ки одамо мехостанд ки худоя бинанд ҷанната бинанд мегуфтанд ту мо ба ҷаннат мегӯӣ кани ҷаннатат барои ҳамон вақте ки шумо одама мегӯед ки ту бузург шудан метавонӣ ту илм омӯз ё ки гӯеташ ки оянда ҳамин хел мешавад ҳозир ман шумо ба гум ки ҳамаи оянда ҳамин давлати мо ҳамин шаҳр баъд аз байни ҳамин 20 сол 30 сол ба ҳозир ман шумо мегӯм ки ҳамин 10 солае ки ҳозир мебиёд ҳама 10 солаи тақдир ҳалкунандаи миллати тоҷика шумо бовар мекунед шояд ман ин чиза медонам медонед чиба чиба ки ман бисёр давлатои дунё гаштам ҷамъият оқиб намерад бачам ҷамъият фақат пеш мерад барои ҳамин 10 солае ки ҳозир ку як 10 солае мешавад ки фундаментални кардинально бисёр чизҳо дига мешавад кардинально решаш дига мешавад бисёр чизҳо яке одаме ки мефаҳмад болои худаш ҳозир кор карда меҳнат кунад мешавад мана соли 85 мен кас мегуфт шумо ки СССР вайрон мешавад бовар намекардем дуруст ҳеч ки бовар намекард ақл намегирифт ки ҳамин хел мешавад ҳавам шуд кун бале 100%. устод инҷо набинед шумо гуфтед ки масалан хуб ҳеҷ вақт давлат қафо намеравад яъне пеш меравад ҷамъият чизи табиӣ аст масалан дар хона вақте ки масалан ман як маркаи мошин дорам соли оянда маркааш нав мешавад аммо
дар ҷамъияти мо як сухан ҳаст. ҳар сол хонаашро таъмир мекунад, дигар тараққиёт ҳаст, аммо мегӯяд ки шароит вазнин шуда истодааст, зиндагӣ вазнин шуда истодааст. Чаро? ҳамин гуна гапҳо ҳамеша ҳаст. ҳар рӯз мешунавед ки шароит вазнин шуда истодааст мегӯяд. Аммо дар ҳайрат мемонед ки соли гузашта ҳамон одам бинед, марки жигулӣ дошт, имрӯз Opel дорад. худи ҳамон одам, дигар не, худи ҳамон одам. Худаш тараққӣ кардааст, аммо мегӯяд ки зиндагӣ вазнин шудааст, мегӯяд. Чаро? чунки ва ба назари вай ҳамин хел, чунки ва зиндагӣ ҳамон хел қабул карда истодааст. ҳамин чизе ки ҳаёти шумо мешад ку ҳарчи ин 1%, 99% шумо чӣ хел муносибати шумо нисбати ҳамон чизе что происходит вокруг вас, ҳамин чи определит мекунад сифати умри шумоя. вай ҳамон хел қабул карда истода. Фаҳмам. Ташаккур устод. вай фикро нашавай. ба ҳамон шудан барои ҳавай ба ҳамон хел шудан мегирад. Ташаккур зиёд. Саломат бошед устод. Ва як савол аз паҳлӯи дигар. Одатан дар барномаи мо ҳамаи меҳмонҳои мо устод барои мусофирон, муҳоҷирон, зеро ки ин барномаро ҳам тариқи телевизион, ҳам тариқи ютуб тамошо мекунанд, ё як хабари хуш мегӯянд, ё таманниёт. Аммо ман мехостам ки аввалин шуда имрӯз шумо на таманниёт, на хабари хуш, як маслиҳат диҳед барои мусофирон. ман ҳамаи мусофирон мехоҳам ки қабати ман ба бед ватан обод кунед. ман 22 сол умрам дар мусофирӣ гузарондам. ана пули бизнесо ман сохтам дар дигар давлатҳо. аста даромади ҳамон бизнесо ҳамин ҷо омада корхонамо сохта истодам. барои чӣ? бизнесо созед онҷоба, кор кунед, а ҳамон ҷои крайника онҷо бимонеду, аз даромадатон аста инҷоба оварда як чиз созед. ақаллан 5 та ҷои кор кунед. ҳамин камака кунед ки ақаллан 2 та хиштон кор кунад, як ҳамсоатон кор кунад. як ободӣ кунед. агар ки қабати ман ба 1000 ти шумо бед, як дарахти чунин 1000 дарахт мешавад. агар ки яктаги корхона созе 1000 корхона мешавад. ман медонам ки ҳамаи шумо пул надоред, неки медонам ки 20% шумо точно пул доред. натарсед. шумо гапи беруна бовар накунед. одамо мегӯянд ки давлати мо намешавад, налог вазмин аст. шумо биед ки мо ҳамамо якҷоя шуда ин климата дига кунед. ҳамин инвеститсиони климата дига кардан дар кор. барое ки инвеститсиони климата дига кардан, бекор именно сатҳи камбағалия паст кардан, сатҳи безработница кам кардан, халқама мусофири ҷамъ кардан, ина фақат ҳамин дар шароити имрӯза фақат соҳибкоро кардан метавад. Дига ҳеҷ ки не. шумо интизор шуда нестед ки ҳукумат бояд кунад. интизор шуда нестед. ин гапа назанед. дар тамоми дунё халқ ватан обод мекунад. ҳукумат не. ҳукумат чорчуба ба медарорад ки порядок бошад. налог вазмин аст аз сабабе ки корхона кам. агар ки корхона бисёр шаваду, содирот шаваду, кам бачаҳо якҷоя кор кардана сар кунад. як кас наметавад 5 кас 10 кас шавад. аксионерное общество кушед 20 кас якҷоя кунед. неки як каса роҳбари профессионала монед кунад. мо ҳама таҷрибаи давлатҳои пешрафта истифода карданамо дар кор. маталои он қадима худома партофтан дар кор. шарикӣ ин хел намешавад, ин гапо ина партофтан дар кор. маслиҳате ки метиҳам мана ина. вақте ки шумо умратона дар мусофирӣ мегузаронед, саломатиятона эҳтиёт кунед, кори сиён накунед. як соли якум рафта агар ки мардикорӣ кардед, соли дуюм накунед. чунки шумо он чиза медонед. ақаллан ҳамон камак як чиз дигар ёд гиред, ҳунари дигар ёд гиред. соли сеюм бо як чиз дигар, соли чорум бо як чиз дигар. медонед ки як 5 сол ба шумо уже мутахассис мешед. мутахассис шаведу баъд бед ватан ба. баъд биеду ҳамон ҳунари ёфтафтаги инҷа ба созед. Ташаккур устод. Ташаккури зиёд устод. Саломат бошед. нигоҳи нав бо миллионери тоҷик Саидмурод Давлатов. Хуб, шумо дар кадом арӯи дурӯғ мегӯед устод? ҳастем? ман бале. баъзе ҳама одаме пуш мекунад. чӣ бобаша гирифт? поча кита курпачи додод ба нигоҳ карда дароз кун. мемори ҳама курпача наваша харид. бедон одам чӣ хуни бадавда мекунад. шахсият нол. 5 та кастони биро ҷудо кунед барои ман, ягон та бача рой мекунам, баъд мечетам. майлаш? Майлаш. условия ки бемаблағ будааст. одамо телефон мекунад, ту қарз мана карда метӣ. мегӯрехтам. филм полиция, рекатёр, ин нависа, бовар кунед. Саидмурод Давлатов баъзи чизҳоро, баъзи идеяҳоро медӯзад ё? бале, 3 миллионер пура миллионер тоҷик.